барои падарони рафта бахшида шудааст. салом бар равонат, падар, имшаб ба хобам омадӣ. бо чеҳраи зебои худ ба бар пироҳани сапед, бо як табассуми ширин гӯё ки меҳмон омадӣ. хирмани кавокибро шаб то ба рашт кӯфтам, ман гарди зарҳалгунро бо мижгонам рӯфтам. чун нури субҳи саҳар дар чашми ман хира гашт, ман пардаи ҳарирро бо ашки ғам шустам. оҳ аз он рӯзи сахт, шаби ахирини ту бурд равони туро, тири бехатои ӯ оҳ аз он шаби талх, боди поизи хазон. чун вазид бар кулбамон бурд туро ҷовидон, боз меояд баҳор бо гулу гулоби тар, бо ғунчаҳои дилтанг, фарёди кабги фаранг. лек бо ҳама фараҳ, бо лутфи нози дилҷӯ, гул нагирад ҷои ту, гул нагирад ҷои ту. падарҷон, ту ба хобам омадиву аз худ хабарам кардӣ. дуогӯи онам ки манзили охирататон пурнур бошад ва худованди карим барои тамоми падарони рафта биҳишти ҷовидонро насиб гардонад.